шаҳрванди хориҷӣ бояд на камтар аз 3 сол регистратсия чекҳома сари вақт месупориданд ва тамоми линияву даниҳои шуморо проверка мекунанд. Салом тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. Ахбороти нав ба маълумоти шумо мерасонем. Лайк мониро фаромӯш накунед ва то охирша тамошо кунед. Бо роҳи никоҳ бо зани рус шаҳрвандии Русияро гирифтан душвор мешавад. чихеле ки медонем, шаҳрвандони хориҷӣ барои гирифтани паспорти российскӣ бисёртар бо занҳои рус никоҳ мекарданд то ин ҳуҷҷата ба даст биёранд. Дар ҳамин мавзӯъ тағйирот ва иловаҳо шудагиаст. Федератсияи Русия ба қонун дар бораи тартиби вуруд ва хуруҷ аз Федератсияи Русия ва вазъи ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ дар ин кишварро тағйироти нав ворид карданд, ки аз охирҳои моҳи январи соли ҷорӣ дар амал татбиқ карда мешавад. яъне ки аз аввали сол дар ҳама қонунгузориҳои Федератсияи Русия оиди шаҳрвандони худаш ва оиди шаҳрвандони хориҷӣ тағйирот ва иловаҳо мешавад ва ҳамин хотир ҳамарӯза видеоҳои моро пайгирӣ бикунед. ҳадаф аз ворид намудани ин тағйирот монеъ гаштан ба шахсоне мебошад, ки дар асл мақсади оила бунёд намуданро надоранд, вале барои дарёфти шаҳрвандии Русия бо шаҳрвандони ин кишвар танҳо дар рӯи коғаз гӯё издивоҷ мекунанд. чихеле ки мо гуфтем, танҳо барои паспорти Россияро гирифтан никоҳ мекунанд халос ва дар якҷоягӣ зиндагонӣ намекунанд. ин тағйирот ба ҳамин нафарҳо тааллуқ дорад. тибқи қоидаҳои нав барои ба даст овардани шаҳрвандии Федератсияи Русия шаҳрванди хориҷӣ бояд на камтар аз 3 сол бо шаҳрванди Русия, ки ба таври доимӣ дар қаламрави Русия зиндагӣ мекунад, дар акти никоҳи расмӣ қарор дошта бошад. шарти дигар ба даст овардани шаҳрвандии Русия аз шаҳрванди Русия ҳадди ақал як фарзанди умумӣ доштани шаҳрванди хориҷӣ мебошад. яъне ки вақте ки шумо акди никоҳ мекунед бо зани рус, бояд никоҳи кардагитон ана ҳамон закси кардагитон 3 сол шидагӣ бошад. баъди 3 сол шумо метавонед ки ҳуҷҷат бисупоред ба воситаи ҳамон зантон барои гирифтани паспорти Россия. ва дуюмин тағйироташ ин мебошад ки бояд ки шумо аз ана ҳамон зани рус ҳатман як фарзанд дошта бошед. ин баъд якчанд тағйирот ва иловаҳо барои гирифтани шаҳрвандии Федератсияи Русия ба акти никоҳ кардан бо занҳои рус. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо хоҳем ки границаи Қазоқистон бирен, одамои бовариноканд ва ҳатто метавонанд ки пеш аз граница бурдан шуморо як бор даниётона проверка кунанд ки запрет дорен ё ин ки не. номашон мебурояд, ҳатман аз номи мо қатишон ҳамсуҳбат бишавен, граница мебаранд. як нафар нависонда: салом акаи Сорубон, ман 3 сол дар Москва будам. ҳар сол граница гузашта документ мекардам. ягон штраф надоштам. регистратсия чекҳома сари вақт месупоридам. рӯзи 21 сентябр граница гузаштам, аммо Русия даромада намонданд бе ягон причина. аз байн 3 моҳ гузашт. дар НВД Русия проверка кардам, ҳуй нишон метаҳанд. бирам гузаштан метавонам ака? ҷавоб медодем, хурсанд мешудем. бародарои азиз, чихеле ки мо ҳаррӯза видеоҳомонда мегӯем ки ҳозир бе ягон причинарам сабаб шида метавонад ки шумо Россия даромада намонанд. ин чиза мо ҳар видеомонда мегӯем ки мақсад бо одамои боваринок ва одамеро ки бовар мекунед бо ҳамун касо бирен граница. чунки баъзе аз таксистҳое ҳастанд ки аз уҳдаи ҳамин кор баромада метавонанд. мисол ина шумо ягон нарушенӣ надоштед, ягон қонуншиканӣ кардагӣ набудед, вале даромада натавонистед. ва ҳозир агар дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошта бошед, аз ҳама ҷои боваринок барои сафар кардани шумо ба Русия, ин шуғли аҳолӣ мебошад ки шумо дар оҷа рафта паспортона пешниҳод мекунед ва тамоми линияву даниҳои шуморо проверка мекунанд ва мегӯянд ба шумо ки ҳозир ба Россия сафар карда метавонед ё ин ки не. ҳусейнов нависонда: ассалому алайкум акаи Сорубон, спискада биромадам, баъдаш омадам Тоҷикистон. баъди 3 моҳ мешава барам Россия. пешакӣ раҳмат. бале мешава рафта. яъне ки шумо аз сари нав ки Федератсияи Русия рафтед, ҳамун ҳуҷҷатҳое ки ба шумо лозимай бикунед. патент, регистратсия, трудовой договор. чунки боз қонуншиканӣ ба ҳисоб меравад ва баъдан запрет мекунанд. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум, ман д истодам омадам, патент метонам. ти д истоди омади, патент метонӣ. маънаи гапи ти чия бародари азиз? камтарак вақте ки менависонед бихонед комментариятона, баъд дар ҳамҷа публикаватш кунед, чунки моро ҳам бифаҳмему ягон ҷавоби хуб дода битонем барои шумо. як нафари дигар нависонда: акаи Сорубон, комменти мода ҷавоб надодед. дар бораи залатаи корона қарз гирифта будам 4 моҳ пеш. ҳоло дар Тоҷикистон қарор дорам.
ва боз гашта Москва равам дар аэропорт. Мушкилӣ намешавад? Пешакӣ раҳмат. Аллоҳ бар шумоин. Зиндаву сарбаланд бошӣ бародари азиз. Яке аз сабабҳое ки ба Россия ворид шида намемонанд, запрет мемонанд, доштани қарз мебошад. аз Россия баромадан да ҳеҷ чӣ ки гуфтагӣ набошанд, вақти даромадан метавонад ки запрет монанд. ё ки баъзе ҳолатҳое мешавад ки қарзи калон дорен, то ҳатто барои аз Россия берун биромадан шуморо метавонанд запрет бимонанд. Дар ҳолате ки қарза пардохт намекунед, запрет мемонанд ки аз Россия набурен, ё ки аз Тоҷикистон ба Россия рафта натонед. Хусрав нависонда: ассалому алайкум ака. Ман соли гузашта патентам отказ карда будам. ҳозир меган амнистия шида. Ман метавонам документ карда то 3 апрела. ҳозир амнистия нашида, бародари азиз. Ин чиза шумо хато фаҳмидаги ҳастед. Яъне касе ки бе документ буд, барои ҳаваё муҳлат додан просто ки аз Россия як бор берун бароянд ва гашта бар бигардану ҳуҷҷатҳои худшона қонунӣ кунанд ва кору фаъолият бикунанд. вақте ки патент аннулировад мешавад, баъди 1 сол аллакай шумо метавонед бо асари нав ҳуҷҷат бисупоред барои гирифтани патенти худтон. Як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. Бара 4 моҳ шид омаданма. Неки ному дар 4 списка ҳаст. метавонам биром бо Россия ягон штраф надорам. Як чанд моҳ регистратсия надоштам. ба ҳам хотир 4 списка да биромада номам. ҳамин регистратсия надоштан худаш нарушение мешавад. ана ҳамин нарушение номи шуморо дар 4 списка бировардагӣ. шумо аз Россия биромаден ва обратно ки дуромаден, чиқале ки мо мегем, чизои заруриро барои худтон бигиред. Регистратсия, патент ва трудовой договор. қонун ҳар чизеро ки талаб мекунад, ӯ чиза қонуна риоя кунед. Амир нависонда: ассалому алайкум ака. мара патентам 6 август аннулировад шидагӣ буд. ман моҳи ноябр граница рафтам омадам. Патент спорида натонистам. ҳозир мувофиқи қонуни нав бирам граница биём, патент спорида метавонам. 6 августи соли 2025 да пура 1 сол мешавад ва баъд ана ҳамин баъди 6 августи соли 2025 шумо метавонед ки патент биспоред, яъне ҳуҷҷат биспоред барои гирифтани патент. дар ҳолате ки патент аннулировад мешавад, 1 сол шумо патент гирифта наметавонед. ҳуҷҷат меспоред, вале отказ омадан мегирад. бародарони азиз ва гироми қадр, навори имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад то видеоҳои дигар. renderforest.com